ширкати сохтмонии Усто ки чанде қабл аз ҷониби як нафар соҳибкори тоҷики муқими вилояти Самара таъсис дода шудааст, дар он зиёда аз 300 нафар ҳамватанон бо ҷои кор таъмин мебошанд. бунёд ва навсозии иншооти маъмурии маишӣ аз ҷумла хунаҳои баландошонаи истиқоматӣ асоси фаъолияти ширкати мазкур ба ҳисоб рафта, фаъолияти ҳамватанони мо дар ин самт сол густариш меёбад. 20 сол шуд ки дар шаҳри Самара ширкати сохтмониро ба номи Усто ташкил кардагием. тамоми корҳои сохтмониро ба анҷом медиҳем. Дар ширкати мо то 300 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон кор мекунанд. ташкилу ба роҳ мондани курсҳои кӯтоҳмуддати касбомӯзӣ дар мамлакат имкон фароҳам овард ки аксари ҳамватанонамон баъди хатми он ба ҳайси мутахассис дар соҳаҳои гуногун бахусус сохтмони иншооти мухталиф фаъолияти босамар дошта бошанд. дар ширкати сохтмонии мазкур коргарону мутахассисон аз рӯи ихтисосҳои гуногун ба кор ҷалб гардида барои онҳо шароити мусоиди фаъолият фароҳам оварда шудааст. муддати ҳамин кору фаъолият ки дар ин шаҳри Самара карда истодем, дар ҳамин ширкати Устое ки ҳозир мо кору фаъолият мекунем, зиёда аз 200 нафар ҳама шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд. аз сифр то болопӯши ҳамин бино, ҳамин сохтмон мо худамон бурда мерасонем. таи солҳои охир бо мусоидати ширкатҳои сохтмониву тиҷоратии соҳибкорони тоҷики муқими шаҳру вилоятҳои Федератсияи Россия садҳо ҷойҳои нави корӣ муҳайё карда шудааст ки бахши аъзами коргарону мутахассисону ҳамватанонамон ташкил медиҳад. имсол низ дар доираи шаҳрномаҳои ҳамкорӣ ва имконоти мавҷуда барои бо шуғл фаро гирифтани ҳамватанонамон тадбирҳои муҳим амалӣ гардида, бо азму талоши соҳибкорони тоҷики муқими шаҳру вилоятҳои Федератсияи Россия боз шумораи зиёди ҳамватанонамон бо ҷои кор таъмин хоҳанд шуд. Маҳмад Али Сафар, Хуршед Саид Аҳмад аз вилояти Самараи Федератсияи Россия барои барномаи ахбор.